дар даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум, дастаи Панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо яке аз дастаҳои пешсафи чемпионат Равшани шаҳри Кӯлоб майдондорӣ намуд. Голи нахустинро дар ин дидор ҳамлавари дастаи Панчер Рустам Назаров дар дақиқаи 24 ба нишон расонид. Дар дақиқаи 51 пайти дуюм соҳибони майдон дар ҷаримагоҳи худ ба қоидавайронкунӣ, яъне бо даст бозӣ кардан роҳ доданд. Дар ин ҳолат довар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. Туби ҷаримавиро Далел Шомуродов аз тими Равшан бехато ба нишон расонида ҳисобро 1-1 намуд. бо гузаро шудани як дақиқаи дигар нимуҳофизатгари соҳибони майдон Маҳмуд Ғайёров бо як ҳуҷуми бобарор дарвозаи меҳмононро рахна сохт. Дар дақиқаи 87 бошад, боз ҳам соҳибони майдон бо задани гол мушарраф гардиданд. Тӯбро ҳамлавар Насим Маҳмадқулов ба ҳадаф расонида натиҷаро 3-1 намуд. баъди анҷоми вақти асосӣ довар ба бозӣ 5 дақиқаи дигар илова намуд. бозингари дастаи Панчер Маҳмуд Ғайёров голи чаҳоруми дастаро дохили дарвозаи меҳмонон намуда дар номаш дубл сабт намуд. ҳамин тариқ дастаи Панчер дар вохӯрии имрӯза баъди силсиланокомиҳо ғалабаи худро истиқбол намуд. барои дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб бошад, ин аввалин бохт ба ҳисоб меравад. бозӣ маълум буд ки хуб мешавад, ҳарду даста бақувват буд, мо ҳам тайёрии хуб дидем. дастаи Равшанам дастаи бақуввате, аз ҳисобе ки мо хуб тайёрӣ дидем, ғолиб омадем дар ин бозӣ. мо ҳар бозӣ мехоҳем хуб бозӣ кунем, вале он чизе ки роҳбарияти дастаи Панчер пеш мондааст, чӣ таври бозӣ, чӣ таври тактикаи бозӣ мондагем, бачаҳо бо пуррагӣ дарк накардааст. як бозӣ хуб бозӣ мекунанд, бо пешсафони даста хуб бозӣ мекунанд, ғалаба бо ҳисоби калон ва дастое ки дар ҷадвал поён ҳастанд бозиро бохт метиҳанд. хеле бозӣ як бозии баъди гузашт ки мақсад ман намедонам чӣ камбудӣ буд, чӣ чизо буд ки аз тарафи футболбозони мо. ба ҳар ҳол бачаҳо мо бозии хуб нишон доданд, мо аз 3 очко маҳрум шудем. мо дидем чизе ки ҳолатое ки доштем гол зада натонистанд, мо дар чихт муқайид кардем ва дар тамринҳо худо хоҳад истифода мебарем. наминтавон вохӯрии дастаҳои эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва ҳосилоти фархор дар даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо пирӯзии футболбозони дастаи ҳосилот ба анҷом расид. дар дақиқаи 24 дидор соҳибони майдон ҳисобро кушоданд. туби нахустинро ба дарвозаи меҳмонон бозингари рақами 15 эсхата Фирдавс Икромбеков зад. дар дақиқаи 57 дидор ба меҳмонон баробар кардани ҳисоб муяссар шуд. туби ҷавобиро ба дарвозаи эсхата бозингари рақами 11 ҳосилот Муҳаммад Шерзода ворид намуд. дар дақиқаи 65 вохӯрӣ бозингари рақами 19 дастаи ҳосилот Нурулло Содиқов голи дуюми дастаашро ба дарвозаи соҳибони майдон зад. Алиҷони Эмомалӣ бозингари рақами 9 дастаи ҳосилот дар дақиқаи 73 вохӯрӣ боз як туби дигар ба дарвозаи соҳибони майдон зад. 5 дақиқа пеш аз анҷоми вохӯрӣ бозингари рақами 12 дастаи Эсхата туби дуюми дастаашро ба дарвозаи меҳмонон зад ва вохӯрӣ бо ҳисоби 2-3 ба фоидаи бозингарони дастаи ҳосилот ба анҷом расид. дар даври ҳафтуми чемпионати мазкур ки санаҳои 29 ва 30 июл баргузор мешавад, Эсхата бо Равшан Кӯлоб ва ҳосилот бо Равшани Зафаробод вомехӯранд. бозии хуб буд, рақиб дар ҷадвали даста дар зинаи дуюм қарор дорад, вале мо вазифаҳое ки дар пеши даста гузоштем хеле хуб иҷро кардам. чӣ хеле ки ваъда дода бурем дар пеш ки дастаи мо баромадҳои хуб, баромадҳои нас мекунанд дар оянда. хулас тамоми мухлисони дастаро ба ин ғолибият табрику таҳният гуфта ва бурдбориҳои дар пеш истодаро орзумандам. дар рӯзи аввали рақобатҳои даври шашуми чемпионати кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум бошгоҳи Ваҳдати Ваҳдат дастаи Сарои Камари ноҳияи 5-ро ба ҳузур пазируфт. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир гардида бо натиҷаи 1-1 мусовӣ хотима ёфт. дар дақиқаи 15 пайти аввали нерӯсанҷӣ ҳамлавари тими Сарои Камар Салим Давлатов ба задани гол даст ёфта ҳисобро кушод. голи ҷавобиро дар дақиқаи 75 қисми дуюми нерӯсанҷӣ нимҳимоятгари Ваҳдат Хушвақт Қараев вориди дарвозаи меҳмонон намуд. бо ҳамин тартиб бозии дастаҳои Ваҳдати Ваҳдат ва Сарои Камари ноҳияи 5 дар даври шашуми чемпионати кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум бо ҳисоби 1-1 мусовӣ хотима ёфт. камтар тайёрии физикӣ намерасад. аз сабаби набудани бозингарони асосии мо имрӯз мо ҳам хати мобайн ҳам хати муҳофизат
камтар вай доштам суст бозӣ кардам. Якум тайм барои бачаҳо вазминтар ғалтид аз сабаби ҳаворам имрӯз бисёртар гармтар буд. Баъд голи якумро хӯрдем дар 15 дақиқаи аввали бозӣ бар ин тараф душвортар буд. Дар қисми дуюм бачаҳо камакак ҷои якта дутаро иваз кардем ва бозӣ камакак пеш рафт, голро зада тонистем ҳисобро баробар кардем, аммо камакаки дигар ба бачаҳо нарасид ки голи ғалабаоварро занем.